Салом алейкум, бародарон. Салом. Лайка фаромӯш накунед, лайка, хати подписаться. Салом, салом ҳама каса, ба 30 касем, дастгириро фаромӯш намекунем. Лайка бигир, ака. Салом, ака, созӣ? Лайка бо каду задум. Гап нест, таъмин надорем, браҷон. Салом алейкум. Салом ай Алмато. Зинда бошӣ, бародари Алмато. Салом алейкум, Алмато. Салом. Ака Коля, созӣ? Салом. Зинда бошӣ, бародари Ӯзбекистонӣ Умед, зинда бошӣ. Салом алейкум ҳама каса, бародаро, созӣ? 83 касем. Ай ҳамат хоҳиш мекунем, кадоме подписаться кардагӣ нестем, ҳама каса, бародаро, подписаться кунем. Лайкҳои худтонро дариқ надорем. Ҳаматонда як бор дигар салом аз город Грозный, Республика Чечня. Андрей Масчид. Ина, бародарҷоно. Дар ки ҷои? Дар Чечня, бра. Салом алейкум, неста ҷон. Неста. Салом. Ин хел нанавис охи. Тоба. Чӣ хел? Ман надонам, охи, ман чизи бори навишта мегирам. Решакам тофка кардем, ромадем. Гап нест, охи, алоқа дар бораи Инстаграм кати любой ҷо мебинем. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Як бор дигар салом алейкум ҳама каса, бародарҷоно. Кадоми чи? Ҳамин сайти бародармон Муслима дастгирӣ кунем, бародарҷоно. Муслим Кузовной Ремонт ТВ. ТВ ТЖ. Ҳам бародар моро дина илтимос кард. Мо имрӯз ай пеши бародар бурафтем. Ҳарчанде ки ҳам бародар дар бармон нестай, мо эълон мекунем, ки ҳам бародар ая дастгирӣ кунем. Ана сайти додара ки мая хай менеҷери мая, кадоми ҳам саволи срочно дора, ҳам менеҷер кати метавона алоқа бирояд. Ҷовид онлайн сайти додарак ма. Бародаро, 115 нафарем, ҳамамон алҳамдулилло мусулмонем. Ана як бародармон паспортша гум карда, қати правааш. Бобохонов Умедҷон Абдуллоевич, а? Нимиш нест асурана. Бобохонов Умедҷон Абдуллоевич. Ҳам правашам, ҳам паспортшам. А? Ҳам праваша гум кардагай, бародарҷоно, ҳам паспортша. Кадоме ки сумкаш кати гум шудагай, кадоме ки меёва, бародарҷоно, ҳамат хоҳиш мекунам, аввал ҳамин видеоя поделиться кунем, ки ҳамин мушкили ҳамин бародармона осон кунем, ҳамин сумкара биёва. Ана ба номерои ҳамин бародар занг занен, ҳамада эҳтиромона хоҳиш. Касе ки ҳамин сумка ёфтагай, номерои ҳамин акада занг зана. 8 3 9 84 70 202. Ай ҳамада эҳтиромона хоҳиш мекунем, дар ҳамин номеро занг занем. Ҳаматонда як бор дигар салом аз город Грозный, Чеченский Республика. Салом алейкум, ака Коля, ба пеш, брати нар. Гап нест, зинда бош. Салом алейкум, бра. Зинда бош. Салом алейкум. Чои Язглом, бра. Зинда бошем, бародарои Язглом. Ака Коля, номеро тарои кун. Гап нест, бародаро. Номерои бародар наметсем, барои чӣ ки бениҳоят звонок бисёр, нервиҳо хароб шудага, шерои ало. Коля, до якса. Бирами бизанем. Астағфирилло бигӯ, брат. Якумш за рулём, дуюмш намехӯрам, ма, брат. Салом алейкум. Чой аз дилом. Салом, братҷон. Салом алейкум, ака, номерота бите. Кадоми да номер дар кура? Коля Таҷик Инстаграм да менависа. Номерора метиҳем. Ака Коля бапеш. Салом алейкум. Ака, зинда бошӣ. Ака, биги лайка ваҳдат. Зинда бошӣ, бародари ваҳдати. Акаҷон, зинда бошӣ. Чӣ хеле батид гап занем. Рафтем, мерем. Ва алайкум ассалом. Не, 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 не. Салом, салом. Салом алейкум. Аллах сила бинавис. Аллах сила. Салом алейкум, Коля. Боши саломат. Гап нест, зинда боши. Салом алейкум, ака Коля. Ва алейкум ассалом. Сафарот бехатар боша. Зинда боши, гап нест, бародарҷон. Ина бародар мачи. Мачид. Ҳозир ҳаминҷа ҳамаша ҳам пешаш шурӯъ кардан нишонтон метиҳам. Мақсад бибинем, бародаро. Классҳои худтонро зоҳир кунем. Гап нест барои дастгиритон. Ба хотири поддержка кардантонам гап нест. Миннатдорум. Я дастгирӣ дигар кунем, 73 000 шудан, як ҳаминҷа 100 000 шавем бо Доғистон. Куҷое ки шумо нависед дар комментария, ҳамун шаҳр мерем, эфир сар метиҳем ҳамунҷо. Куҷое ки шумо нависем, бародаро. Кадом шаҳре ки именно шумо да маъқулам шерем. Акай Коля, салом. Бача, бародарҷоно, Инстаграм да нависем, иншаалло гап мезанем. Инстаграм, ҳамашу Инстаграм. Ана лайка биги, ака Коля. Гап нест барои лайкатон. Зинда бошем, бачаҳо. Тамошо кунем. Салом алейк, ай Тоҷикистон, акай Комрон. Зинда бошӣ, бародар. Зинда бошӣ. Сарбаланд бо. Зинда бошӣ, бародар, ёвон кори зарур дорам. Бародар, навис, Инстаграм да навис, иншаалло ҷавоб та мегирӣ, бародар, успеть намекунам вообще. Зинда бошӣ, брат Коля. Дар масҷиди Доғистон карантин нест. Инҷа Доғистон нест, братан, инҷа Чечня. Ина. Ин масҷида о масҷиди Шалим. Кадоме метавонад дар наздикиҳои бе, бародаро, мо мехӯрем. Салом алейкум. Ҳаминҷа даем як ним соат дига ҳаминҷа да нестем, бародаро. Гап нест, ина хушрӯ шаҳра нишон медиҳем. Хидмат дидагӣ бошед, ина бародарҷоно. Чӣ хеле ки шумо да маъқула. Ина бибинед шаҳра. Ҳозир нанависем шеро, ина шаҳрро тамошо кунем. Лайкотона дареғ надоред. Кадом шаҳре ки маъқул аст, бисмиллоҳи раҳмони раҳим гап занед, ҳамин комментария мехонам. Ҳамун шаҳр бисёр боша, ҳамунҷаро мерем. Дар комментария просто нависем. Бародар кадом гуфтем ки шаҳра нишон, ина шаҳра тамошо кун. Ранги Макка, Худованд моро ба ҳамҷоворам расонад, иншааллоҳ мерам. Ҳамин шумо бинависед, мерам иншааллоҳ. Кай вақте ки тонистам, иншааллоҳ мерам. Инҷа куҷо? Инҷа Чечня, бародар. Тоба, тоба. Любой чи дига менависам. Ака, Туркияро нишон. Туркияра иншааллоҳ видеои ҳаминҷара мебурорум, бародаро, розӣ бошед иншааллоҳ. Коме мехоҳам видеоро мебурорем иншааллоҳ. Ахват сила, ахват сила, ахват сила. Ака, и масҷиди Ингушетия. Кия дар ҳаминҷа зиндагӣ мекардаги ҳаста? Ина биёед, ҳамин даҳан дари масҷида во мехӯрем, бародарон. Кадоми якум мебиёяд, сухано ҳамун сухано 1000 сума бензин пули. Кадоме ки ҳаминҷа якум меоем. Ҳамин пеши фонтанда во мехӯрем. Акаҷон, ман сообщение додарам. Як бор хон. Кадом додарак? Шукри Аллоҳ, як арса додарак акак пайдо кардам. Як худам то қабдам. Акура накшери Аллоҳ. Санкт Петербург. Одамдорӣ ака, як шаша табора. Ҳамин личный савола, бародаро, дар Инстаграм нависен, иншааллоҳ ҷавобша мегирем серона. На, бародаро, шаҳри Чечня. Салом, акаҷон, лайка бигир, бачаҳои Исфара. Зинда бошем, бародарои Исфара. Ина дорем. Инҷа куҷоанд, даги ҷои? Ака Кола, Қабодиёнам меҳмондорӣ кунем. Любой ҷо мерам, братан, любой ҷо. Ҳамин комментарияра бисёр кунен. Комментария кадом шаҳре бисёр шуд, ҳамин 100 зиёд шуд, мерем иншааллоҳ. Э, акай, бардар кун. Акай Коля, зинда бошӣ, Худо туро. Зинда бошӣ, гап нест. Ҳазор раҳмати калом, бародарҷон. Ай дастам меомадагӣ хизмата, бародарҷоно, буд мекунам. Ай дастам намеомадагӣ шамара правильно бифаҳмед. Як худам то қаем. Ба Худо қасам, як рӯзда як 50-100 звонок зиёд ай. Хоҳ бовар кунед, хоҳ не. Успеть намекунам, як хелет менависен, гапҳои лишний менависен, эй кори моро буд накард, хеу хе. Бародаро, шумо мая бояд правильно бифаҳмед. Нервиё беҳад хароб шудак, бародаро. Салом, ака, салом, ай. Номи шерои нари Файзобод. Зинда бошем, бачаакои Файзобод. Кай омадӣ, ака? Ай ТҶК. А бача ай ТҶК ду моҳ зиёд шуд омада. Салом, Мақсуд. Зинда бошӣ, Мақсуд. Салом алейк. Зинда бошӣ, ака. Нилу ба пеш. Нилу ба пеш, Нилу Сити. Ака Комрон, ман Фирӯзам. Номерота рӯй кун, ака. Кадом Фирӯз? Шери ака, саломат. Нигоҳ кун, инҷо. Гап нест, кадоми дар ина масҷиди Чечня медона. Ина эфира сар додагем. Кадоми ҳамин масҷида медона, биёя 1000 рубл айноми канали Коля Таҷик подарка аст. Якум одаме ки мебиёям. Ака, дар Инстаграм навистам, ака, ҷавоб надодештам. Охай, сабр ки, бародарҷон, ман як худам тоқаем. Инстаграм да иш як бор бибин, 4-5 ҳазор одам только дар Инстаграм бра, Ютуб да бра ҷон. Ин қадар одам намешава серьёзно. Акаҷон, ахи Аллоҳ не гап нест. Салом, брат, як бор дигар салом алейкум барои бародарои нав дуромадагӣ. Илтимос, набуроем, бародарҷоно, агар чақчақ кунем, мақсад кадомида чӣ саволе ҳамин чи шида дар курай бутем шумо 100% ай бародаро, ягон кас дар кор надора. Ба худо қасам, биёен, тамошо кунем ҷои хуба. И ягон рекламаам нест, шеруна, просто омада маъқул шуд. Тихий города, ягон кас да ягон кас кор надора, гаюшам кор надорам, бародар, 100%-ам. Салому алайкум, ака Комрон, чӣ шумо сӯзани хубаем, биги лайк аз бачаҳои Истаравшан. Зинда бошӣ, бачаҳои Истаравшан, ҳаматона бародаро дӯст медорум. Кадоме ай куҷое ҳаста, барои ман фарқе надорад. Татьяна, Татьяна, Аллоҳ акбар, ай ҷои сарбандем. Салому алайкум. Тоҷикистон дар кидат бисёр шуда намеояд? Э, Тоҷикистон дар иншааллоҳ ягон кидат пидат ягон гап намешавад. Тоҷикистон ба пеш, тамом. Эй бародар Коля, чӣ ба хеле менависем, чӣ хеле бинависем? Э, леки ба худо, як хеле тихта як намар милло мегирен. Чӣ ба хеле менависи? Ягон хе 100% ҳам хе навистаи будам, онҷа гирифту навистам. Ма дар чӣ хеле маъқула, ҳам хе мекунам ра. Салому алайкум, акай Коля, ту аввал стройка кор мекардӣ? Бале, бародар, 2010-ум, 11-ум сол. Касе любой савол намеозити, ман савол зада ҷавоб метавем, кадомиша ки хондам. Салому алайкум, ай шаҳри Ваҳдат, Коля. Ки чӣ савол дора, бародарҷоно, савола битем, ман ҷавоб метавем. На ки ай ҳамада эҳтиромона хоҳиш мекунам, подписаться ра фаромӯш накунем, серона. Дар Грозный, брат? Бале, дар Грозный, дар наи масҷиди Шила шия, наи масҷиди калонтарин да. Салом, акай Комрон, Фаронса биё. Бародар, ҷо адресота навис, иншааллоҳ мебиёем, чуба намебиёем? Айду айдомика ай Саъдӣ. Ассалому алайкум, шери нар, сози хуби, ака, созида ай Фархор. Акай Комрон, ай Аллоҳ ягон гап набини, ака, ҳозир занг задам. Татьяна, гап нест. Коля Таҷик, Коля Таҷик, ҷавоб деҳ, чиро метарсӣ? Фирӯз, ай кӣ метарсум? Ай Аллоҳ метарсум, бародар, ай ягон кас наметарсум, ба худо қасам. Фирӯз Люблино, шогирди худо раҳматӣ Алишер Қала. Ҳа, сози тағо, хубӣ, бо чӣ хали гав ватсап да навис. Амният Ӯзбекистон набиёем, любой ҷо мерем, Ӯзбекистон, Муҳаммад ҳамшаҳр, гап нестам. Аз э не, ман мирғоро аҳамият наметим, шерои нар кати. Ма фақат гап 80 э 96% подписчикои ман ҳама нарай, 96%, то есть 4%-ш хитон хит кардем. Короче, 181 бародар, ҳаматон лайка бизанем, бародар, подписаться ро фаромӯш накунед. Шеруна, ма ба хотири шумо любой ҷое ки шумо дар проблемае, чақчақ мекунем, мезанем, мерем, бародаро. Салому алайкум, номеро тарои ака. Инстаграм дар Коля Таҷик номерора касе дар даркора проблемаша мега, мепартоем. Ча дар ҷоя? Дар нави масҷид, бародар, кадомед ки медонед, марҳамат, биёед дар масҷид. Рафтем дурмуша, кадомед ки Бародаро маҳкама ту бугу Первомайский кор мекардӣ, ту бугу кунӣ. Дар Первомайский не, братан. Я под Москва да я бор кор кардагим, брат. Я стройка да 20 рӯз кор кардагим, фақат маълум буд ки дар меша. Ҷанг ҷанҷол кардам, пул ма гирифтам, хестам, роман рафтам. Брат, дар разборам иштирок мекунем. Чиста пули мардум кадоми мондагӣ ҳамунҷо фақат бародаро. Ман як хидм тоқа успед намекунам. Ҳамин кори мо ай разбора ганда ба хидм. Ҳоли одам беҳад бисёр ай. Дина уҷара нишон додем, одам кубра ҳамун дара бибин маҳкам ай ба фикрам. Маҳкам ай. Охи намебинӣ бо СМС-ро намебинӣ бо. Ина бародар гуфт ки ҳамура нишон те. Ина бародарҷон. Анҷа да на дидам ки навиштага Аҳмад Сиво. Мақсад пешравӣ кардан. Худованд ҳар касам ба ин ҷо намерасонад бародар. Худованд турам ҷой ба ҷои ҳамин бирасӣ. Шери Аллоҳ лишний гап дар кор нестам. Первомайский мерафтӣ ку ака дар ёд надорӣ? Не бародар, Первомайский намерафт. Хай шояд ягон бор мима гузаштагӣ бошад. Кадоме чӣ саволе дорад, савол тия ҷавоб метиҳем бародар. Ака мо кидат хӯрдем шаҳри Краснодарск омада метавонем? Чӯба наметавонем? Инстаграм да навис Фарҳод Фаррухов. Инстаграм да навис Коля Таҷик мерем бра. Краснодар чӯба намерем? Остановка пеши банк. Татьяна, Татьяна, конечно, остановка пеши банк. Не, любой ҷо мерем иншалло. Брат, машалло. Ана уҷара шаҳри исломӣ мегӯям. Брат, ҳамаш хуб мешавад иншалло. Сабр, сабр, сабр. Рустам, Рустам, гапота фикр карда гап зан, чунки забон усто. Аммо акаҷон ма чӣ нагӯям. Шери Аллоҳ ҳеҷ нагумон кадоми сага меҷака брат, аҳамият нате. Кадоми ба эмонай иншаалло мефаҳма худ тоҷик фарид. Маънаи гапта нафаҳмидам. Салому алайкум боши ака Коля риш себида. Гап нест, зинда боши ака. Новосибирск меоӣ? Любой ҷо бародаро, фақат расход дар калаи хитона пешакӣ мегум тона бародаро. Коляҷон аҳамият натиҳ. Бародаро як брат дар ҳамин масҷид намоз мехонам. Бале, бале, бале. 203 нафарем бародаро. Хела Коля Таҷик бача мана фаромӯш накун. Муслим кузавной ремонт теҷи. Ҳамин бародара дастгирӣ кине шерои нар дар ҳамин город Грозный на. Ҳамин сабаб шуд мо ҳамин се омадем. Мара зан зад намеоӣ гуфт ака я папути бидро. Гуфтум гап нест, ҳаме биёем медурем. Мо основной бояд Доғистон равем бародар. Коля ба пеш зинда бошем. Салому алайкум ака созем. Чӣ ба гирехтем? Фирӯз. Ай чӣ гирехтем фақат девонае чӣ ба номи Аллоҳ. Салом алайк акаҷон. Я Як дунё видео мондага, видеоя добавить кардан дар кора. Хонате. Бе ҳам тира ма заблокир кун, ту бо ки хеле гап лишний гапо мезанӣ. Ё ки я ин қай дига сабр кун, майла. Гапота бугӯ, майла, заблокират намекунам. Тут Коля. Зинда бошӣ, шерина, ба пеш. Зинда бошӣ, не, кияй мо? Намедонам, куҷодаӣ? Чечня да, Чечня. Номери ватсапа чӣ хел макая занг занем, чахчах намехоҳ. Кай Москва медиҳем? Ҳол номаълум ай Москва, иҷа яди кор дорем, бародару дӯстон, номер тамом. Сиёвуш приколист. Акай Коля, ҳамон видеои дар Старс мекардем, давомша намебинем. Бародаро, видео чӣ хеле ки мешава, ай мо ҳама пастаратса мекунем, ҳам хушрӯтар сабт кунем, не ки ҳам чӣ хеле мешава, ҳамуш дар қаноат кунем. Ин кори осон нест, ай бародарҷону. Ни брат. Ҳо, бале, Чечня даем. 26 минут шуди, чӣ кам нест, ай шероина. Хай 14 минути дига местем. Агар ягон кас омад, як сум подарка. 14 минути дига вақт аст. То 40:00 намекушем эфира. 27 шуд, 13 минут дига ту. Не, не, ма вай нестум ҳамша. Яъне кали. Брат, ҷавоб надодем. Алло. Бародар тоҷик калиди чӣ? Салом, а бахшиш. Ай пеши Хабиб Нурмагомедов эфир мекунӣ якта. Гуфтестам ку кадом шаҳре ҳами беғарзи Доғистон куҷоя ки мегӯем, нависем, бародарон. Ай 100-та зиёд гирифт, ҳамунҷа мерава, иншаалло. Гап нест, брат, Қабодиён ба пеш. Гап нест, Қабодиён ба пеш. Акаҷон, номро чӣ тариқ кунӣ? Ту гап занӣ? Чӣ тариқ кунӣ? Подписаться дар Инстаграм мекунӣ, Коля Таҷи. Гап мезанӣ, бародар. Кадоме ҳастен, занг назанед, всё равно намебардорам. Ҳабиб бин, баъд биё. Хасбика мехоҳам бинам. Хасбик тигдин. Ҳами барон, кадоме ҳами подписчики барона ё ки кадоме ҳами подписчики май, баронам дастгирӣ кунем. Ҳам барон агар ҳам видеоро тамошо кунӣ, шери нар ҳамун адресҳои ҳамун хасбика мара парто покиза қатъи номеру айтам, бародар, кадоме рози аниқ заблокир мекунем. Коля, брат, як хизмат 850 ҳазор кидать хӯрдем. Дар куҷо кидать хӯрдӣ, бародарҷон? Дар ватсап навис ҳамира. Кадоме чӣ кидать хӯрдагӣ, ана чизе шидагӣ, ё голосовой, ё нависен ватсапда, бародаро, як чи дига ногуфта намона, внимательно гӯш кунен. Мо дар як рӯз як кор ё ду кор қабул мекунем, бародаро. Мерам, бачаҳо буд мекунанд, иншааллоҳ. Шумо соатҳои 9 саҳар кадоме ки занг зад, мо кати ҳамун гап мезанем, ду сета телефона шероина. Шумо правильно фаҳмед. Ана коми соатҳои 9 саҳар занг зад, ҳамура мебардорем, катиш гап мезанем. Мақсад кори ҳамура қабул мекунем, айдуми кори ҳамун мешем, бародар. Салом, ака, салом. Дар ҳамҷо дуо мекунем, кадоми бародари ғариби мо дар ҳами ғарибӣ чӣ мушкиле дорад, Худованд мушкилотро осон бигардонад. Аллоҳу акбар. Ака, приз кадом приз наметонам. Акмал, а ма приз мриз да намедонам ку, радно. Ҳами кадоме ки ози ҳам биёя, якум 1000 рубл подарка. 100 ҳазор надодам. Гирифтан дар ҷунум 100 000 надодан, гирифтан. Ватсап да, Инстаграм да нависен. Ком Инстаграм да номери ма дар кора менависа, Коля Таҷик Инстаграм да. Сабр мекунем, иншаалло, қабултон мекунем. Я мара правильно фаҳмем, лайка назадестен. Шеруна нагу, Аҳмад Сила. Эй бача, дар барои чӣ охи кӯба кардам? Худо чӣ кор мекунад? Ина савол када. Брат, камтар фарбе шуда. Қишлоқи Нилу салом, зинда бошем, бародарои Нилу Сити. Куҷода бурем? Ин ҳами масҷид, ин ҳамиҷа, ин ҷа эфир сармете коми якум ҷоя гуфтем. 40 минути роҳ нашид, эфира мекушем, бародаро. Созен хубе накаколатазе, брат. Як тоҷики худмон 850. Сила фақат дар дасти Аллоҳ. Бас. Ҳарчира ҷавоб фикр. Салому алайкум, брат. Чудами Чечняда, брат, ака. Грозный камен. Ин ҳамози ҳамҷо раки мешем. 9 минут пас, 31 минут шуд, 9 минут дига касе успеть кина, бародаро, ҳамҷа биёем. Успеть мекунам, меоя. Ина ина пеши на масҷид, ҷои парковкаша касе медонад, пеш парковкаш рафтестам. 9 минути дига местем, бародаро. Ровно 40 минут шуд, мекушем. Хай, биё, авай отай тешава. Бародаро, номерои ватсап. Наврӯз сабр ки, иншааллоҳ, корут буд нашава. Видеош ҳамаш тайёр дар даст мемон. Ой бача, имои мара чӣ? Бародаро, ин або як саволи дига ногуфта намона. Имо ҳеҷ кара чор накардем, имои ягон касда ҷавоб наметиҳем. Имода вообще ҷавоб наметиҳем. Имора вообще ягон вақт ҷавоб наметиҳем. Ака Коля, куҷои? Дараи Алмосӣ, бародар. Номеро куҷо? Инстаграм кадоми номери ма дар кора? Ҳами ки мега, ки дар Питер дина бега, чӣ гап шида буд? Комментария да нависен, илтимос, мехонем. Ака, гурӯҳ навистагӣ маро намебинӣ. Ай бародар, 200 кас навистеста. Ма яхеша мехонум, успеть намекунам, рафтан мегирам. Апай Татьяна дар Одноклассники ҳамон бинавис, мешиноси, мешинохтайтон. Салому алайкум, алайкум салом. Мисол. Почему вы такие люди, всегда врешь, все, все ложь перед Аллахом, все, все, сейчас сколько тебе надо деньги, это все, говоришь, что Ман ай правда зинда бошем бародаро, Аллоҳ нигаҳбони ҳама. 35 минут шуд, ягон кас нест дар инҷо. Бачаҳои худмон набуданд, значит, дар территория. Мо тоҷикҳо як феъл дорем, намехоҳем ки ягон кас пешравӣ кунад, намехоҳем ки бародари наздик монда аз пеш биравад. Э мардум баша охи бахили, касе чизе дора ошаваша, касе чӣ коре ки мекунад ошаваша. То кай як кас як каса пас занад, як каса ба пас заданам хайб қабида мешавад, лекин ба таъриф карданам хайб қабида мешавад бародарон. Барон, ватсапи мара дори бародар. Ҳамин адресҳои хасбика навис, номерош кати ман я занг занам. Касе номерои ҳамин хасбика дора, мара нависем бародаро ватсап да ё ки инстаграм да. Лайкҳоро айда ай ёто набурорен шерона. Масҷиди беҳтарин. 36 минут, 4 минути дига кадом ҳамин площадка стоянкаша медонам. Ай ҳама чӣ мада маъқул шуд ҳамин Чечня бародаро, стоянкаш бепула. Куҷояш мери парковкаош бепула. Ин ҳамиш гарани маъқул шуд. Парковка, марковка ҳамаш бепула. Бозорош ҳам медирои стоянкаош бепула. Ҷеҳрани моям леки хизмат кардем. Бовар ки қадар айда. Биёен хай пеш мошин даем ҳама касан. Ина бародаро бепулай парковка, ягон ҷош пулак не. Отдельный парковка дора ҳама ҷош. 152 кас. Поделиться кунанд 500 ҳазор кас ҷамъ шава охир. То 2000 ҷамъ мешудем бародарон. Ягон тоҷика надидӣ дар Чечня? Худо ба шукр бисёриам дар ҷамъ. Худо сафи мо тоҷикҳоро бисёр кунад. Ҷеҳран. Худо сафи мо тоҷикҳоро бисёр кунад. Як арсота дар ҳамин Чечня. Акай Суроб, агар ман гӯш кардаиста бошем, мо дар ин ҳамин масҷидем, мо зиму масҷид мерем. Акай Коля, дар ҳаққи бачаи ман дуо кунед, шифо ёбад. Илтимос, ака, дар ҳамон масҷид. Худои Худованди Карим бачатон шифои комил ёбад. Чӣ мушкиле дора осон гардонад. Аллоҳ нигаҳбонтон. Салом, салом. Салом. Салом сози Коля, тенҷи. Грозный рафтӣ? О, бародар, Грозный дар. Ахмад Сила. 2-3 бор хонаи Рамзан Кадиров рафтам. Охранникош мегӯянд нестам, нестам. Ман ягон гапи дурӯғ намегӯям, рост шам мегӯям. Шаҳри Гурдемес. Брат, как здесь называется это? Шали. А? Шали. Шали? Да. Шали. Салом, Шерина, зинда бошед. Аллоҳ акбар. Заряна Татьяна, шабат хуш. Ака Коля номеро табу навис. Инстаграм да Коля Таҷик менависен. Мебинем иншааллоҳ. Бародарон, ина 40 минут шуд. Шумо агар розӣ бошед эфира бикушем, хайр, розӣ набошед 10 минути дигар бистем. Хостем ки он кас соҳиби ягон 1000 рубл шава, ягон бензин пулиш мешид, ба қалам то пеш мора меомад, як чақчақ мекардем, бо хеле хуб мешид. Ӯ шуҳуя? Рафтем ку? Чӣ хел байта мемон? Эла ки мошин тия як чиз съёмка да омадаги. Ҳоли ютуб да мефаҳад. Ака барои ака барои чӣ рафтем? Як бадбахта диданӣ. Он бадбахташ агар дар ҳамин эфир бошад, иншааллоҳ мо мехӯрем. Ака савола ҷавоб диҳем. Кати Путин гап зада. Роста. Не, ами мара ами савол не ки гарени сарма вайрон карда. Чӣ кор мекунам агар ман кати Путин гап занам? Ба номи Худо ами рӯз ду бор хонаи Рамзан Кадиров рафтам. Ду бор. Чӣ хел савол? Бародар. Путинам одамай бародар. Иншоаллоҳ рӯзе мешава, рӯбарӯ мешава ака. Иншоаллоҳ. Ҳами аввалш орзу дорум Худованд хонаи Худоро равам хабар гирам. Ин кор иншоаллоҳ як сол не, як сол не, хама биём яке мебинам шо. Ака Комрон ака сеуш ҳамешносем. Сеуш гулдара боша ҳо. Акаҷон ба Худо сахт даркорем. Ба Худо. Шери Аллоҳ мефаҳмам. Инстаграм да бинавис, иншааллоҳ ҷавобат метем брат. Баз бовар ки ман гарени бефара шидагим ҳамин рӯзо 50-100 та звонок фақат гап мезанам брат. Иш кад гап мезанам, иш занг мезанам. Се телефон кади гап мезанам шери Аллоҳ. Бародар беҳтарин центр кай меё коля. Ҳозир ҳамҷа 10 минути дигар гуфтем мерем, ин 50 шава мерем. Қани шав? Рафтем ку? Ина дора. Дидам шумо надавор. Ина кадом ки мехоҳад. Дуруст бибинам. Иншааллоҳ. Салом алейкум. Обувь надо снимать, да, брат? Обувь надо снимать, да? Салом алейкум. Можно, да, брат? Из Таджикистана приехали. Да, столько подписчиков. Таджикистан, папеш, брат. Машаллоҳ. Огромное спасибо. Баракаллах. Салом алейкум. Чо кардӣ ака? Сӯзи ака? Соз мешавам. Аллоҳ нигаҳбони ҳамат боша, бародарҷоно. Зинда бошем, сарбаланд бошем. Сурина. Иншааллоҳ 10-20 минут пас центри города мешем, пеши масҷида. Кадоме ки ҳамҷода, иншааллоҳ худмо мерем, мебинем чи. Город Грозный уже. Салом алейкум. Худо тазигим. Ҳамача як бор инҷо. Зинда боши, Муслим, Муслимҷон, брат. Муслим кузовной ремонт. ТЖ. Бародаро, ай ҳамада эҳтиромона хоҳиш мекунем. Брат Муслим буд, мо ҳаминҷоҳо сабаб шудем, омадем мақсад. Яъне чӣ хел ҳам бародар гуфт, ки ака, биё хонаи мо меҳмон шав. Омадем хонаш, як шаб меҳмон шудем. Ина дина ауҷа ина шав хо рафтем, шав як ҷои дига омадем, бародарҷоно. Видеоя поделиться кунем, шеруна. Хай, масҷида дидем. Тамошо кунем. Поделиться, подписаться фаромӯш накунем. Номери ман комида дар кора. Иншаалло дар Инстаграм менависем, чӣ проблема дорем, мо номера метиҳем, бародаро. Имода занг назанен, имора намебардорем. Барои чӣ ки мо умуман имора ответ наметиҳем. Салом алейкум, акай Коля. Салом. Салом, салом, бародарҷон. Ака, сози хубе? Соз рафтӣ, ака? Не. Грозный, бародарҷон, Грозный. Бениҳоят шаҳри хуб, шаҳри тоза. Никола, зинда бошӣ, шерина. Раҳмат, раҳмат, брат. 30 секунд дига ягон кас набиёд, тамом, мерем. 50 минути роҳ нада, бародарҷоно, мекушем. Дастгирӣ кунем, шерои Аллоҳ, подписаться фаромӯш накунем. Иншаалло мо ҳам дар хизматем. Боқӣ сарбаланд, хонабод, зинда ва саломат. Лайк, подписаться, поделиться, комментарияи хуб. Кадом шаҳре мехоҳем бинависем, ҳамон шаҳрда мо мешем, иншааллоҳ. Аввалаш Худованд. Зинда бошем.